дуруд бинандагони гиромӣ, инак мо дар макони баргузории мусобиқаи байналмилалии шаҳри Хоруқ қарор дорем ва бевақтии шоми гузашта маросими қуръакашӣ баргузор гардид ва мо мухтасар алон имкон дорем ки ба шумо маълумот диҳем ки паҳлавонони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Эрон дар кадом мавқеъ қарор доранд ва имрӯз мо чиро интизорем. вазни 78 кило Қоим Шукронов Тошбенов аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Саид Ҷалол Чуронов аз ҳамин вилоят ва Моҳсин Ҷобирзода аз Хатлон аст, Шерзод Давлатшоев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Ҳимоиддин Неъматов аз Узбекистон ва баъдан Ҷаҳонгир аз ҳамин вилояте ки мо муаррифӣ кардем ва дар зинаи поёнӣ як бахтиёри олимро мебинем ки андаке инҷо паҳлавони дар сатҳи ҷумҳуриявӣ омодашуда маҳсуб меёбад ва фикр мекунам барои шумо ҳам маълум шуд ки Қоим Шукронов ҳамчун муддаии вазни 78 кило ҳоло имконияти хеле хуб дорад ки ҳатто марҳилаи ниҳоиро ҳам ба пирӯзӣ анҷом диҳад. Аммо вақт довар аст ва ин теъдоде ки мо мебинем алон барои муқовимат кардан ба Қоим Шукронов ростӣ қудрат надоранд. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба вазни дигар, вазни то 86 килограмм ва дар сархат инҷо Ҳақназарро мебинем ва Қаландарбеков аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Эмомёров аз Амад, Умед Эҳсонов аз Узбекистон. Ин чеҳра ҳам дар ин вазн шӯҳрати баланд ҳам надорад, дар зинаи миёна қарор дорад. Умед ҳаст ки Ҳақназари мо ба ин нерӯсанҷиро хуб сипарӣ мекунад ва ба даври баъдӣ хоҳад рафт. Ва Муҳсини Нестаӣ аз Эрон, ин чеҳра ҳам дар панҷакен гӯштин гирифт. Ин чеҳра ҳам дар сатҳи олӣ нест ва дар сатҳи аллакай, агар гӯем ба ҳамон тартиби дуруст ки Лигаи якум ё аз миёна андаке болотар иштибоҳ намекунем. ва Беҳрӯз Абдураҳмонов, ин бародари Темур Раҳимов аз ноҳияи Рӯдакӣ, Мақсад Бердиёв, ин дар қаҳрамонии ҷаҳон ҷои дуюм дорад миёни устодон. Ин чеҳра ҳам арзанда аст. Баҳман Раҳматуллоев ҳам, ин ҳам аз Ванҷ гӯштингири хуб аст. Бо Имрод Эргашев аз Узбекистон, ана ин чеҳра метавонад муддаӣ бошад. ва Асилбеков Мариш аз Қирғизистон ва ду паҳлавони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар зергурӯҳи поёнӣ қарор доранд. Акнун инҷо барои меҳмонон фикр мекунам ва Ҳақназари ки аз Тоҷикистон аст, имконият хубтар аст ки ба марҳилаи ниманиҳоӣ ва ниҳоӣ раванд. Акнун бештари мардум ҳам умедвориҳошон ба ҳунари баланди Ҳақназар Назаров аст ва фикр мекунам хато нахоҳанд кард. ва таваҷҷӯҳ мекунем ба як нуқтаи асосие ки моро инҷо ҳам интизор аст ва ҳамаи шумо ҳам ба ҳавои ростии Хорухшаҳр хеле сард аст субҳи имрӯз ва вазни аз ҳама муҳим вазне ки ҳоло дар инҷо ҳамин шоҳҷоизаро мебинем ва ин муддаиён дар инҷо 18 нафаранд. Шакармамад Мирмамадов дар садр аст, Талбаков Умар аз Хатлон аст, Сидиқ Озаранҷ, ин қаҳрамони бозиҳои осиёии ҳанҷоу дар панҷакент ҳам то финал рафт, аз Эрон. Рустам Хоҷаевро медонем, иштирокчии бозиҳои олимпӣ Бекмурод Олтибоев ва Аделет Толеганов аз Қирғизистон, Улуғбек Раҳимов ва Рустам Зиёратшоҳи Рустам аз Хатлон. Инҳо дар зергурӯҳи Ан ва Шариф Назриев бо ҳамроҳии Адилет Ҷамбаев аз Қирғизистон, Оламафрӯз Абдураҳмонов, Сардор Раҳдоров аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дар ин зина Моҳсин Ҳисомиддинов, Санавбар Шамбиев, Фирдавс Насимов ва Беҳҷам Боқиев қарор доранд. Акнун шумо худ қазоват кунед ки кор чӣ мешавад. аз ин минтақаи боло Шакармамад Мирмамадов албатта ба даври баъдӣ меравад. аз он ҷое ки аллакай маълум аст, инҷо таъдиди Бекмуродов Олтибой ки дар даври баъдӣ баъде ки варзишгари Қирғизистон ғалаба кунад, бале ба марҳилаи баъдӣ хоҳад рафт. маълум шуд ки Шакармамад инҷо баъди пирӯзиаш ва Бекмурод Олтибоев баъди ғалабааш дар даври дуюм баъдӣ дидор анҷом хоҳанд дод ва Улуғбеку Зиёратшоҳи Рустам корашон ба чӣ анҷом меёбад ба мо маълум аст ва даври баъдӣ боз мушаххастар мешавад. Шариф Назриев инҷо бо паҳлавони қирғизистонӣ имкони хуби ғалаба дорад
ва дар сурати даври сеюм малакаи ӯро Муҳсин Ҳисомиддинов интизор аст. Фирдавс Насимов дар зинаи поёнӣ аст. ва серо мебинем, се чеҳраи намоёне ки чор нафар бахшиш, ду аз Узбекистон ва дуи дигар аз Тоҷикистон, Шакармамаду Шариф ва Бегмурод Олтибоеву Муҳсин Ҳисомиддинов. Инҳо хоҳон нохоҳ дар ҳақиқат дигар дидор анҷом медиҳанд ва тақдири ин шоҳ-ҷоиза дар ҳамин майдон ҳал хоҳад шуд ки мо ба шумо боз маълумоти бештар хоҳем дод.